рейди шабонае ки бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Хуҷанд гузаронид нишон медиҳад ки баъзе аз ронандагони автомашинаҳои гаронарзиш намоишкорона ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намекунанд. ҳадафи чунин чорабинҳои мақсаднок пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ ва баланд бардоштани интизоми ронандагон гуфта мешавад. дар вақти шабона вайрон намудани тартиботи қонунгузорӣ дар роҳҳои марказии вилоят аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёт ки аксари онҳо гарон арзиши хориҷӣ мебошанд ба ҳаракати бемамонияти шаҳрвандону дигар воситаҳои нақлиёт халал расонида боиси костагардонии маданияти шаҳрдорӣ гардидааст. вобаста ба пешгирии ҳолатҳои мазкур аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят дар якҷоягӣ бо кормандони бахшҳои фаврии дастгоҳи раёсат таи чандрӯз амалиёти шартии тартиботи шабонаро роҳандозӣ намуданд. зимни баргузории амалиёт ҳолатҳои зиёди дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз қабили таваққуф дар қатори дуюму сеюми роҳ махсусан назди тарабхонаву қаҳвахона ва марказҳои хӯроки умум, банд намудани гузаргоҳҳои пиёдагардон ва риоя накардани талаботи аломатҳои маънкунанда, беназорат гузоштан ва таваққуфи дурудароз дар дохил ва назди истгоҳҳо, бо садои баланди гӯшхарош яку якбора аз ҷои ист ҳаракат додани воситаи нақлиёт ва насби дастгоҳҳои худсохти садобаландкунанда, беиҷозатнома сиёҳшиша ва гирдогирд пардапӯш дар ҳолати мастӣ ва берақамҳои қайди давлатӣ идора намудани воситаи нақлиёт ки ҳамаи ин аз костагии ахлоқу маданият ва амалҳои ношоистаи чунин афрод дарак медиҳанд, ошкор ва нисбати ронандагон ки аксарияташон ҷавононанд чораҳои дахлдори қонунӣ андешта шуданд. масалан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota RAV4 рақами транзитияш T7727 X02 Раҳимов Далерҷон Ҳабибҷонович сокини шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатияш 0002 RT02 Муҳаммадҷонов Азимҷон сокини ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ҷамоати Ҳайдар Усмон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Avensis рақами қайди давлатияш 9700 VM01 сокини шаҳри Хуҷанд кӯчаи Гулистон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Saturn рақами қайди давлатияш 0610 YE02 Қобилов Амакҷон Идибоевич сокини шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Свусе. махсусан дар вақти шабона бетартибӣ ва қоидавайронкуниҳои дағали баъзе аз ронандагон дар назди тарабхонаи нуқтаҳои хӯроки умум ва ҷойҳои истироҳатии шаҳрвандон ки сабаби монегии ҳаракати мунтазами дигар воситаҳои нақлиёт гардидааст боиси нигаронист. аз ҷумла зимни амалиёти профилактикӣ дар назди нуқтаи дилхушӣ Хваканта, тарабхонаҳои Адибон ва Равшан, боғи истироҳатии Камоли Хуҷандӣ, тарабхонаи Баҳори Аҷам муайян гардид ки мизоҷони ин марказҳои хизматрасонӣ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда бо таваққуф намудан дар қатори дуюму сеюм ва роҳи пиёдагард ба равоҳои озоди дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал эҷод менамоянд. ҳолати нигаронкунандаи дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид ин дар роҳу кӯчаҳои марказӣ бо садои баланди гӯшхарош идора намудани воситаҳои нақлиёт аст ки ин амали номатлуби онҳо боиси коста гардидани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ гардидааст. дар доираи амалиёт барои насбу истифодабарии дастгоҳҳои худсохти садодиҳанда ва бо овози баланду гӯшхарош дар кӯчаҳои марказии вилоят идора намудани воситаҳои нақлиёт нисбати чунин шаҳрвандон, ронандаи автомашини тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатияш 0100 Нехе 02 Каримов Аҳмадҷон сокини ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ҷамоати Ҳайдар Усмон соҳибкор, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатияш 7770 TV02 ронандаи мотосикли тамғаи Карасони рақами қайди давлатияш 004 S02 Ғафуров Азимҷон сокини шаҳри Хуҷанд парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда чораҳои қонунӣ андешта шуданд. ҳамзамон дар рафти амалиёти тартиботи шабона якчанд ҳолатҳои идораи автомашинаҳои сиёҳшишаи беиҷозатнома, насби дастгоҳҳои махсуси садодиҳанда ва берақамҳои қайди давлатӣ муайяну ошкор карда шуданд. мавриди зикр аст ки таи 2 рӯзи баргузории амалиёти тартиботи шабона дар умум 108 ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар қисмати шабона аз соати 21 то 23 ошкор ва нисбати ронандагон чораҳои дахлдори қонуниву профилактикӣ татбиқ гардид. мушоҳидаи чунин ҳолатҳо ҳар яки моро водор месозад ки нисбати амалу кирдорҳои номатлуб ва халалдоркунандаи тартиботу оромии шаҳрвандон ва фарҳангу маданияти шаҳрдорӣ беаҳамият набуда ҷиҳати бартараф ва ислоҳи он саҳми худро гузорем.